ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Чӣ ки шумо медонед, мо дар гузашта дар се барнома дар бораи авфе ки бояд ба қарибӣ қабул мешуд барнома сохтем ва дар он ба чанд саволҳо ҷавоб додем ва саволҳои бениҳоят бисёри шумо дар бораи он буд ки ҳамин қонуни авфро кай қабул мекунанд. Ва инак хабари хушро ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин рӯз рӯзи қабули қонуни авф маълум шуд. Президенти Тоҷикистон ҳамин рӯз як фармон нашр кард ки тибқи он гуфта мешавад ки 6 сентябри ҳамин сол соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи ғайринавбатии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ва масъалаи асосӣ ва ягонае ки ин иҷлосияи ғайринавбатӣ дида мебарояд, ин қабули қонун дар бораи авф мебошад. дар ин бора дар сайти расмии президент маълумот аллакай нашр шудааст ва тибқи он гуфта мешавад ки умуман ҳамон гапҳое ки мо гуфтем, мисол ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешавад, дар барномаи дуюмамон гуфтем, дар барномаи сеюмамон мо ҳамин гапҳоро гуфтем ва баъзе одамо ҳатто ба мо савол ҳам навистанд, гӯё баҳс ҳам карданд ки мо аз куҷо медонем ки кӣ озод мешавад, кӣ озод намешавад. вале ман гуфтам ки аз рӯи таҷриба, аз рӯи ҳамон як умумияти қонунбарории ҷумҳурии Тоҷикистон маълум аст ки кӣ озод мешавад ё кӣ озод намешавад. ва дар ҳамин сайти расмии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст ки дар лоиҳаи қонун нисбат ба занҳо, ноболиғон, шахсони синнашон аз 55 боло, маъюбон, беморони дараҷаҳои вазнин, шахсони дорои мукофотҳои давлатӣ, иштирокчиёни ҷанг ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда ва шаҳрвандони хориҷӣ бартарӣ дода шудааст. онҳо аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазо озод карда мешаванд, агар ҷинояти содирӣ кардаашон ба ҷиноятҳое ки нисбат ба онҳо дар қонун дар бораи авф маҳдудиятҳо пешбинӣ нашудааст мансуб набошад. яъне ки қонун ки баромад, моддаи 9 мебинем, агар ягон маҳдудият бошад, онҳо озод карда намешаванд ва авф нисбати онҳо татбиқ карда намешавад. яъне ки он чизе ки гуфтем дар ҳамин се барнома ҳамон айнан такрор мешавад. ва як нофаҳмие низ пайдо мешавад дар ҳамин изҳороти дар сайти президент ҷойгир шуда ва дар бораи ҳамин қонун гуфта буданд ки тақрибан аз 25 то 30 ҳазор нафарро бояд авф дар бар гирад ва ин авфи тиллоӣ номида мешавад. вале дар изҳорот оварда шудааст ки тибқи маълумоти пешакӣ қонун нисбати 16 ҳазор нафар татбиқ мегардад. аз ин миқдор 10700 нафар аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои боқимондаи ҷазо озод мегарданд, 800 нафар гумонбаршавандагон ва айбдоршавандагон, 350 нафар судшавандаҳон, қариб 3000 нафар маҳкумшудагон аз муассисаҳои ислоҳӣ, яъне ки аз зиндонҳо, 1900 нафар маҳкумшудагон аз колонияи ислоҳоти сукунат ва 4650 нафар маҳкумшудагон аз нозироти корҳои ислоҳӣ озод карда мешаванд. муҳлати ҷазои 5300 нафар маҳкумшудагон кам карда мешавад. яъне аллакай мо аниқ гуфта метавонем ки 6 сентябр рӯзи душанбеи дигар, як ҳафта пас, қонун дар бораи авфи умум қабул карда мешавад ва баъд бо назардошти талаботи ҳамин қонун, бо навиштаҷоти он, мо аниқтар ва дурусттар ба саволҳои шумо оиди он ки кӣ дар ин авф меғалтад ҷавобҳои пурра дода метавонем. то ин ҳол дар ҷавобҳои ман мегуфтам ки шояд озод шавад ва бояд озод карда шавад, чунки аз рӯи таҷрибаву аз рӯи ҳамин таҷрибаи қонунгузориву татбиқи қонун гуфта гузаштам. акнун имконияте баъд аз як ҳафта пайдо мешавад ки пурра ба саволҳои шумо мо ҷавоб диҳем. интизор бошед, баъд аз қабули ин қонун як барномаи онлайнӣ мекунем, агар дар кор шавад 1 соат 2 соат аз он ҳам зиёдтар ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳем дод.